ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони муҳтарам, боз ҳам хуш омадем ба канали влогҳои оилавии мо. Чӣ хеле ки мебинед, влогмо сар шуд аз тайёр кардани янамхел котлетаҳо. дӯстони азиз, дар инҷа пурра навори тайёр карданаш ман видео кардагӣ нестам, барои ки бо рецепти нав тайёр кардам, как бы пробный хостам ки аввал фаҳмам кани дар ҳақиқат агар ки рецепти хуб бошад, баъд пурра пешкаши шумо мекунам. дӯстони азиз, анаинҷа чӣ хеле ки мебинед, бинед чӣ хеле мулоим котлета тайёр шудагӣ, мулоимак анамхел. мақсади мо ҳамин ки аз любой хел гӯшт, аз даже гӯшти сахт амамхел тайёр кунӣ, котлети бояд мулоим биёяд. дӯстони азиз, чӣ хеле мебинед котлет беҳад хушрӯ омода шуд, амихел сочный, амихел мулоимаки бамазза. дар инҷа ман ростиш гӯшта дар блендер майда кардагиман, лекин агар ки дар мясорубка мекардем бо хубтар мешуд. иншоалло ки ин дафъ тайёр кунам, ҳатман дар мясорубка гӯшта майда карда нишон медиҳам. ҳамаи ҳамин рецепта беҳад рецепти нағз будааст. ягон чизи дигар, ягон чизи бисёр лишний онҷа намеандозӣ. просто ҳамин технологияи тайёр кардани котлета агар риоя кунӣ, ҳатман котлетаҳои мулоим мешавад, бамазза мешавад, сочнӣ мешавад. дӯстони азиз, дар инҷа ман камтар хӯроки нисфи рӯзӣ тайёр кардастам барои обед. камтарам хел зирбак тайёр кардастам. як тарафда спагетти ҷӯшондам. спагеттия мо хела дӯст медорем, лекин кӯдакои майда анамхел спагеттира без подлив мехӯранд. фақат мегӯянд ки модар вай спагетти чистый мегӯянд. чистый яъне ки болошда без зирбак, болошда амихел сир мекунем ё ки ҳичи намекунем, равған мекунем, амихел мехӯранд. кӯдакои мо ки дар ҳамин садику дар ҳамин мактабҳои ҳамин россия омӯхта шудагиянд, авқотҳои амихел обпази ҷӯшондагӣ барои ҳамқад дар хона авқотҳои худмон, авқотҳои тоҷикия намехӯранд. амихел фикр дорем ки бармошона тоҷикистон, онҷа да истану авқотҳои тоҷикии худмона хӯранду омӯхта шаванд. хайр амихел дӯстони азиз, то охири навор ҳамроҳи мо бошену ҳамун лайкҳоам зер кунен, комментарияда фикрҳои худтона ҳатман нависен. дастгирии шумо пешравии мо ҳастед. раҳмат ки то ҳозир ва ҳамроҳи мо ҳастед. аз шумо ман хела ва хела миннатдор ҳастам. الكون أضاء منك مكة شريفة، هيا بنا نسعى ونقبل كعبة المحروسة. الكون أضاء منك مكة شريفة، هيا بنا نسعى ونقبل كعبة المحروسة. طلع
фабрика. Тут делаются игрушки. Вот это что такое? Это их глаза. Потому что бинуни азиз, бини мадимо часовка. Любой часа метения сохта. О, Мархама. Вот здесь они которые курицу, а потом какие-то читали, вот сюда припадали, а потом вместо этого сюда припадали. Все это все собирают, и игрушка получилась. Значит, это завод, где производят игрушки. Да. Ну, это дом Хаги-Ваги. Ага. Хаги-Ваги это вот это, да? Да. Он такой страшный, да? А если вот так, как ледлот, еще страшнее.